Бо арзи салом ва дуруди бепоён ба шумо бинандагони гиромӣ ва алоқамандону дӯстдорони варзиш. Дар ҳақиқат имрӯзҳо ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои истироҳату фароғати наврасон тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам меорад. Яке аз ин боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ мебошад, ки айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар боғи мазкур қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матинро бо варзишгарони хурдсоли Федератсияи ушӯи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон манзуратон намоем. Маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеш шуморо бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. Дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барномаи матин шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. Иштирокчии таҳти рақами 1 Сабрина Назарова. Сабрина Назарова узви Федератсияи миллии ушӯи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Вай тӯли як моҳ аст, ки нозикиҳои якарбаи шарқи ушӯро аз мураббӣ Мавлон Сафаров меомӯзад. Номурда бештар ба нави ушу таоллуқ, ки намоишӣ аст, таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад. Аз фанҳои мактабӣ омӯзиши забони русиро меписандад. Вай ба гимнастика ва акробатика низ диққат медиҳад. Мехоҳад дар оянда тарҷумон шавад. Иштирокчии таҳти рақами 2 Зебунисо Аминова. Зебунисо Аминова дар риштаи якарбаи шарқӣ ушу тамрин мегирад. Аз фаъолияти машқварзиаш 5 моҳ сипарӣ гашт. Номурда дар мусобиқаи нахустин ширкат варзида ба сегунаи беҳтаринҳо шомил шуд. Мақсад дорад то сабқати минбаъдаро бо касб намудани ҷои якум хотима бахшад. Омӯзиши фанҳои математика ва забони русиро дӯст медорад. Орзу дорад то дар оянда бештар дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат варзад. Иштирокчии таҳти шумораи 3 Шабнам Ҷумаева. Шабнам Ҷумъаева дастпарвари Федератсияи миллии ушӯи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Тӯли 3 сол аст, ки нозикиҳои ушӯро меомӯзад. Вай 13 медал дорад. Аз ҷумла дар 9 мусобиқа шаҳдии пирӯзиро чашидааст. 2 маротиба дар мусобиқаи ҷумҳуриявии шаҳри Хуҷанд ширкат варзида ғолиб омадааст. Дар мактаб бештар ба фанни математика диққат медиҳад. Орзу дорад то дар оянда устоди варзиш оид ба ушу гардад. Иштирокчии таҳти рақами 4 Нозанин Ҳиматова. Нозанин Ҳиматова дар риштаи якарбаи шарқӣ ушу машқ мекунад. Аз фаъолияти машқварзиаш 4 сол сипарӣ гашт. Номурда дар мусобиқаи нахустин ширкат варзида ба гирифтани мақоми аввал мушарраф шуд. Инчунин дар сабқати ҷумҳуриявии шаҳри Хуҷанд низ беҳтарин гашт. Мавсуф дар федератсия қоидаи ушусанда ва ҳам ушу таолу, яъне гимнастикаи хитоиро низ меомӯзад. Ӯ дар дигар навъҳои якарба, кикбоксинг, каяк ва кудо ҳам иштирок карда зафар ёфтааст. Соли қаблӣ дар мусобиқаи Осиёи Марказӣ беҳтарин шуд. Иштирокчии таҳти рақами 5 Биби Роҳила Роҳатчоева. Биби Роҳила Роҳатчоева дастпарвари Федератсияи миллии ушӯи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Вай навомӯз аст. Аниқтараш муддати як моҳ аст, ки нозикиҳои ин нави якарбаро меомӯзад. Мавсуф ба теннис низ диққат медиҳад. Аз фанҳои мактабӣ омӯзиши забони модариро меписандад. Орзу дорад то дар оянда духтур шавад. Ва ниҳоят иштирокчии охирин Зайнаб Қурбонова. Зайнаб Қурбонова узви Федератсияи миллии ушӯи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Вай тӯли як сол аст, ки нозикиҳои якарбаи шарқи ушӯро аз мураббӣ Мавлон Сафаров меомӯзад. Мақсад дорад то дар мусобиқаи нахустин беҳтарин шавад. Ӯ ба дигар навъҳои варзиш волейбол диққати махсус медиҳад. Омӯзиши фанни забони англисиро дӯст медорад. Мехоҳад дар оянда устоди варзиш оид ба ушу шавад. Тамошобинони азиз, инак мегузарем ба муаррифии довари барномаи имрӯза. Устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Мавлон Сафаров. Дӯстони азиз, шарти аввали барнома яке аз машқҳое мебошад, ки шуғли дӯстдоштаи духтарон аст ва барои обу тоб додани бадан таъсири мусбат мерасонад. Беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. Инак, дӯстони азиз, шарти аввали барнома оғоз гардид ва иштирокчии якуми барнома Сабрина Назарова ин амалро иҷро карда истодааст. Ин яке аз шуғли дӯстдоштаи духтарон аст, ки маҳз бо ана ҳамин ҳамарӯза машқу тамрин менамоянд ва гӯем, ки ҳамарӯза ин амалро онҳо иҷро мекунанд. Ва акнун мебинем, ки имрӯз ин варзишгар духтарон аз ҳудаи иҷрои ин шарт то кадом андоза мебароянд. Онҳоро зарур аст, ки бояд ҳарчи зиёдтар ин амалро иҷро намоянд. Нафаре ки зиёдтар ин амалро иҷро мекунад, метавонад, ки имтиёзи зиёдро соҳиб шавад. Сабрина Назарова амали мазкурро 94 маротиба иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Зебунисо Аминова. Акнун, дӯстони азиз, иштирокчии таҳти шумораи 2 Зебунисо аст ва мебинем, ки ин варзишгар духтар ин амалро иҷро карда истодааст ва аҳсан мегӯем, ки ин амалро бе ягон шитобкорӣ иҷро карда истодааст, озодона, ва суръаташ ҳам начандон баланд аст. Албатта, дӯстони азиз, нафаре ҳаст, ки бо суръати баланд ин амалро иҷро мекунад, дигаре бошад, оҳиста, яъне иҷро мекунад ва ба шитобкорӣ роҳ намедиҳад. Хулас, ҳар як нафар бояд кӯшиш намояд, ки ин амалро зиёдтар, хубтар ва беҳтар иҷро намояд. Шумораи ададҳо ба 70 наздик шуда истодааст. Офарин мегӯем ба Зебунисо Аминова. Ҳоло, дӯстони азиз, ин шарти аввали барнома аст. Рақобати ҷиддӣ дар пеш аст, онҳоро мунтазир аст ва онҳоро зарур аст, ки аз шарти аввали барнома бояд рақобатро шурӯъ намоянд. Бояд аз шарти аввали барнома, аз шарти якум имтиёзи баландро соҳиб шаванд. Аҳсан мегӯем, шумора аз адади 100 ҳам гузашт. Офарин мегӯем ба Зебунисо Аминова, ки хело хуб ин амалро иҷро карда истодааст. Дӯстони азиз, ин амал яке аз шуғли дӯстдоштаи духтарон аст, ки бори дигар ёдрас мешавем, ки онҳо, боварӣ дорам, ки аз ҳудаи иҷрои ин амал ба хубӣ мебароянд ва албатта барои гарм сохтани бадан ҳам ин амал хело фоидаовар аст. Аз 150 ҳам гузашт. Аҳсан мегӯем ба Зебунисо Аминова. Бисёр як амали хуби варзиши худро нишон дода истодааст. Аллакай рақибони худро дар тарсу ҳарос гузошта истодааст, ки ӯ беҳтарин аст. Ӯ метавонад, ки дар ин барнома ғолибияти софро нишон бидиҳад. Аҳсан мегӯем ба ин варзишгар духтар. Ба 190 расид. Аҳсан мегӯем, бисёр хуб. Бинандагони гиромӣ, мебинед, ки моро дар ҳайрат гузошта истодааст ин варзишгар духтар. Аз 200 ҳам гузашт. Аллакай тарсу ҳарос рақибони ӯро фаро гирифт. Боварӣ дорам, ки онҳо дигар намедонанд, ки чӣ гуна ин амалро иҷро кунанд, чӣ гуна тавонанд, ки ба мисли Зебунисо ин амалро зиёд иҷро намоянд. Аҳсан мегӯем. Дӯстони азиз, Зебунисо Аминова бо амали худ аллакай рақибони худро дар ҳайрат гузошт ва фикр мекунам, ки онҳоро тарсу ҳарос фаро гирифт ва ҳамин тавр тавонист, ки амали мазкурро 226 маротиба иҷро намояд. Акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Шабнам Ҷумаева. Дӯстони азиз, бо иштаки довар иштирокчии таҳти шумораи 3 Шабнам Ҷумаева ба шарти барнома пардохт. Акнун ин варзишгарро мебинем. Пас аз иҷрои амале, ки Зебунисо айни ҳол нишон дод, ва мебинем, ки рақобатро дигар ҳарифонаш чӣ гуна манзур менамоянд. Шабнамро зарур аст, ки бояд шитоб накунад, озодона ин амалро иҷро намояд ва фикр мекунам, ки Дар ҳолате ки бо суръати пасттар ин амалро иҷро кунад, фикр мекунам, ки ӯ камтар хаста мегардад ва хастагии худро на он қадар зиёд эҳсос мекунад. Аллакай шумораи ададҳо ба 100 наздик шуда истодааст. Офарин мегӯем ба Шабнам, ки ин варзишгар ҳам нишон дода истодааст, ки аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт ба хубӣ мебарояд ва ӯ ҳам метавонад, ки натиҷаи нишон додаи рақибаш Зебунисоро манзур намояд. Шабнам низ яке аз варзишгарони фаъол аст дар федератсияи ушу. Дӯстони азиз, иҷрои ин шарт барои ин варзишгар духтарон озод аст. Онҳо метавонанд, ки бо як пой ҳам инро иҷро намоянд, метавонанд бо ҳар дуи пойҳо. Хулас, ки онҳо бояд ин амалро тавонанд, ки бе ягон хатогӣ иҷро намоянд. Аллакай ба 160 наздик шуда истодааст. Офарин мегӯем ба Шабнам. Ӯро зарур аст, ки бояд аз идомаи бозӣ даст накашад, кӯшиш намояд. Каме дигар мондааст то натиҷаи рақибро нишон додан. Аҳсан мегӯем ба Шабнам. Ба 180 расид. Аллакай наздик шуда истодааст. Натиҷаи Зебунисоро бояд нишон медиҳад, зеро ин варзишгари фаъол аст ва метавонад, ки аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт ба хубӣ барояд. Аллакай мо мебинем, ки хаста гардааст. Шумораи ададҳо аз 200 ҳам гузашт. Каме дигар мондааст. Кӯшиш намоед, каме дигар мондааст. 220 наздик шуд. Аҳсан мегӯям, аллакай аз 220 гузашт, каме дигар мондааст. Дӯстони азиз, натиҷаи Зебунисоро гузашт, ба 230 наздик шуд. Дӯстони азиз, акнун рақобати ҷиддӣ миёни ин варзишгарон шурӯъ шуд. Шабнам Ҷумаева тавонист, ки натиҷаи рақиби худро бо иҷрои 230 маротиба гузарад ва таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Нозанин Ҳиматова. Тамошобинони азиз, иштирокчии таҳти шумораи 4 аст Нозанин Ҳиматова. Аллакай шартро шурӯъ намуд. Хуб мебинем, ки Нозанин аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт то кадом андоза мебарояд. Дӯстони азиз, ёдрас мешавем, ки барномаи Матин бо дастгирии Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ манзури шумо гардида истодааст. Ин варзишгарони хурдсолеро, ки мебинед, дӯстони азиз, онҳо дар Федератсияи миллии ушӯи Ҷумҳурии Тоҷикистон машқу тамрин менамоянд ва дар як қатор мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва ҳатто байналмилалӣ низ қувваву нерӯи худро санҷиданд. Нозанин Ҳиматова яке аз варзишгарони фаъоли федератсияи ушу аст, ки, дӯстони азиз, дар ҳар як мусобиқаҳо пешсаф аст, пешқадам аст ва сазовори медалҳои гуногун мегардад ва боварӣ дорем, ки дар барномаи имрӯза ҳам чун пештара метавонад, ки фаъолнокии худро нишон медиҳад. Дӯстони азиз, Нозанин Ҳиматова ҳарчанд кӯшиш намуд, ки натиҷаи рақибони худро гузарад, вале натавонист ва шартро тавонист, ки 110 маротиба иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Бибироҳила Роҳатчоева. Дӯстони азиз, бояд роҳафтода нашуд. Бояд ҳар як варзишгар дар ҳолате, ки ба бохт дучор мешавад, роҳафтода нашаванд, зеро варзиш ин бурд дорад, бохт дорад. Яке ғолиб меояд, дигаре мағлуб мегардад ва дар пеш боз дигар мусобиқаҳо, боз дигар барномаҳо онҳоро мунтазир аст ва метавонанд, ки хатогиҳои худро ислоҳ намоянд. Дӯстони азиз, барои мустаҳкам сохтани мушакҳои пой, умуман барои обу тоб додани бадан ин намуди машқ бисёр як фоидаи хуб дорад. Ба шумо низ, дӯстони азиз, тавсия медиҳем, ки ин амалро мустақилона иҷро намоед. Ин яке аз амалҳое аст, ки барои иҷрои ин Яъне мураббӣ лозим нест, барои иҷрои ин мутахассис лозим нест. Ин яке аз шуғли дӯстдоштаи ҳар як шахс аст, ки метавонад, ки ҳама рӯза ин амалро иҷро намояд. Бибироҳила Роҳатчоева амали мазкурро 84 маротиба иҷро намуд. Акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди варзишгари хурдсоли барномаи имрӯза Зайнаб Қурбонова. Дӯстони азиз, Зайнаб Қурбонова ин амалро иҷро карда истодааст. Яке аз варзишгардухтароне мебошад, ки назар бар рақибони худ хурдтар аст, ҷисман хурдтар аст ва ба ин нигоҳ накарда рақобатро миёни ҳарифони худ нишон дода истодааст. Аҳсан мегӯем, офарин мегӯем ба ҳунару истеъдоди ин варзишгари хурдсол. Дӯстони азиз, дар варзиш сину сол муҳим нест. Зайнаб Қурбонова амали мазкурро 49 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Шабнам Ҷумаева дастболо гардид. Дар шарти аввали барнома Шабнам Ҷумаева маҳорати хуби варзишӣ нишон доду соҳиби 10 хол гашт. Зебунисо Аминова бо 9 имтиёз дар зинаи дуюм қарор гирифт. Нозанин Ҳиматова ба сегунаи беҳтаринҳо шомил гашт. Сабрина, Бибироҳила ва Зайнаб мутаносибан мақомҳои баъдиро касб карданд. Дӯстони азиз, сайёҳатамонро аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ идома медиҳем. Инак расидем ба шарти дуюми барнома. Шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад, ки ба ҳар як иштирокчӣ як дақиқаи вақт дода мешавад. Барои иҷрои ин шарт Сабрина Назароваро даъват мекунем. Дӯстони азиз, бо иштаки довар шарти навбатӣ оғоз гардид. Акнун мебинем, ки варзишгарон дар ин шарт чӣ гуна ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳанд. Дар шарти аввали барнома рақобатро варзишгарон хеле хуб нишон доданд ва акнун мебинем, ки Сабрина Назарова дар муддати як дақиқа чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. Хуб, мо мебинем, ки суръаташ каме сустар аст. Ро зарур аст, ки бояд бо суръати баланд ин амалро иҷро намояд. Зудтар бошед, вақт сипарӣ шуда истода, танҳо як дақиқа вақт доред. Шумораи ададҳо ба 35 наздик шуда истодааст. Офарин мегӯем ба Сабрина Назарова. 12 сонияи дигар дар пеш аст. Зудтар бошед, зудтар бошед. Дӯстони азиз, Сабрина Назарова амали мазкурро тавонист, ки дар муддати як дақиқа 55 маротиба иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Зебунисо Аминова. Дӯстони азиз, Зебунисои фаъол шартро шурӯъ намуд. Зебунисое, ки дар шарти аввали барнома рақобатро манзур намуд, яъне ҳарифони худро дар ҳайрат гузошт, ҳарифони худро аз хоб бедор намуд, ки қуввау нерӯи худро ба тамоми ҳастияшон нишон медиҳанд. Зеро барномаи матин танҳо аз ҳар як варзишгар зиракиву ҳушёрӣ ва қуввау нерӯи зиёдро талаб менамояд. Имрӯз ин варзишгарон, дӯстони азиз, танҳо барои ғолиб шудан омаданд дар барномаи матин. Ҳадафи ҳар яки онҳо унвони қаҳрамониро ба даст овардан аст. Бинобар ин мо низ аз онҳо умеди зиёд дорем, ки дар ҳар як шарти барнома метавонанд, ки боз ҳам ҳунару истеъдоди худро хубтару беҳтар нишон медиҳанд. Дӯстони азиз, Зебунисо Аминова тавонист, ки амали мазкурро 56 маротиба иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Шабнам Ҷумаева. Дӯстони азиз, бо иштаки довар акнун мебинем, ки Шабнам Ҷумаева ба шарти барнома пардохт. Хуб, мебинем, ки дар ин шарт то кадом андоза ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳад, зеро дар шарти аввали барнома тавонист, ки бо зиракиву ҳушёрии баланди худ унвони қаҳрамониро ба даст биёрад ва ин шарт нишон медиҳад, ки то куҷо Шабнам метавонад ки соҳиби 10 имтиёз бигардад. Танҳо 1 дақиқа вақт дорад ҳар як варзишгар ва дар 1 дақиқа бояд онҳо зираку ҳушёр бошанд, чусту чолок бошанд, фаъол бошанд ва тавонанд ки бо суръати баланд ин амалро иҷро намоянд. Шумораи ададҳо ба 45 наздик шуд. Сонияҳо сипарӣ мешаванд. Шабнам Ҷумаева бошад ҳоло ҳам ин амалро иҷро карда истодааст. Зудтар бошед, зудтар бошед. Аҳсан мегӯем, аллакай натиҷаи рақибонашро гузашт. Дӯстони азиз, чун ҳамешагӣ Шабнам Ҷумаева дар ин шарт ҳам фаъол буд ва тавонист ки амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 60 маротиба иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Нозанин Ҳиматова. Нозанинро бибинем, бинандагони гиромӣ, дар шарти якуми барнома кӯшиш намуд, вале танҳо бо як иштибоҳ натавонист ки шартро идома бидиҳад. Акнун дар ин шарт боварӣ дорам ки ӯ бе ягон хатогӣ метавонад ки ин амалро зиёдтар иҷро намояд. Суръаташ ҳоло ҳам сустар аст, зарур аст ки бояд суръати хешро баландтар намояд, рақобатро дар ин шарт боз ҳам ҷиддӣ намояд. Дӯстони азиз, иҷрои ин шарт барои мушакҳои пойро пурқувват сохтан хело фоидаовар аст ва албатта ин амалро ҳар як шахс метавонад ки озодона бе кӯмаки мураббӣ мустақилона иҷро намояд. Сонияҳо сипарӣ шуда истодаанд. Дӯстони азиз, Нозанин Ҳиматова тавонист ки амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 61 маротиба иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Биби Роҳила Роҳатчоева. Иштирокчи таҳти рақами 5 Биби Роҳила аст. Дӯстони азиз, Биби Роҳиларо мебинем ки ин амалро иҷро карда истодааст, хело озод аст ва фикр мекунам ҳатто вақтро ҳам байнобат намегирад Роҳила, зеро дар амалҳои ӯ мо бисёр озодиро ҳис мекунем ва дар ин шарт онҳо боз ҳам зираку ҳушёр бошанд, боз ҳам суръати худро баландтар намоянд, зеро танҳо 1 дақиқа вақт доранд онҳо ва дар муддати 1 дақиқа бояд зиёдтар ин амалро иҷро намоянд. Зудтар бошед, зудтар бошед. Шумораи ададҳо ба 40 расид. Биби Роҳила Роҳатчоева машқи ҷисмониро 46 маротиба иҷро намуд. Навбати Зайнаб Қурбонова фаро расид. Инак Зайнабро мебинем, яке аз варзишгарони хурдсол ки назар ба ҳарифони худ ҷисман хурд аст. Шояд тавонад ки дар ин шарт аз ҳарифонаш зиёдтар ин амалро иҷро намояд, ба он шарте ки он бисёртар суръаташро зиёдтар баландтар намояд. Аҳсан мегӯем, ана ҳамин тавр бояд кӯшиш намояд ки амалро иҷро намояд. Зудтар бошед. Ҳар як сонияро бояд онҳо сарфакорона истифода намоянд, зеро бисёр вақт кӯтоҳ аст, 1 дақиқа вақт доранд. Аҳсан мегӯем, зудтар бошед, зудтар бошед. Аҳсан мегӯем, ҳоло вақт зиёд аст, 10 сония дигар. Зудтар бошед, зудтар бошед. 4 сония дигар мондааст. Зайнаб Қурбонова амали мазкурро 57 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Нозанин Ҳиматова даст боло гардид. Баъди интиҳоёбии шарти дуюм Шабнам Ҷумаева шумораи холҳояшро ба 19 адад расонид. Нозанин натиҷаи беҳтар нишон доду ба хатти дуюми ҷадвал баромад. Зебунисо соҳиби 16 хол аст. Сабрина ва Зайнаб имтиёзҳои якранг 13тоиро ба даст оварданд. Биби Роҳила бо 11 хол дар зинаи охирин мавқеъ гирифтааст. Тамошобинони азиз, қувваи ҷисмонии варзишгарон санҷида шуд. Акнун қобилияти зеҳнии онҳо санҷида мешавад. Дар шарти навбатӣ варзишгаронро зарур аст, ки муҳраҳои шоҳмотро дар муддати кӯтоҳ ҷобаҷо гузоранд. Ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. Барои иҷрои ин шарт Сабрина Назароваро даъват мекунем. Дӯстони азиз, бо ишораи довар шарти навбатӣ оғоз гардид. Акнун Сабринаро зарур аст, ки зудтар бошад, дар муддати кӯтоҳ муҳраҳои шоҳмотро ҷобаҷо гузорад. Зудтар бошед. Аллакай ин муҳраҳоро ҷобаҷо гузошт. Акнун мебинем, ки вақт ҳоло ҳам сипарӣ шуда истодааст. Зудтар бошед. Муҳраҳои аспро акнун ҷобаҷо гузорӣ мекунад ва зудтар бошед, зудтар бошед. Дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст, ки ин шарт аз ҳар як варзишгар қобилияти зеҳниро талаб менамояд ва дар ин ҷо довар назорат мебарад. Ҳар як варзишгаре, ки агар ба хатогӣ роҳ бидиҳад, хатогии онҳо аз мадди назари довар дур нахоҳад монд. Зудтар бошед, Сабрина. Акнун муҳраҳои дигарро ҷобаҷо мегузорад. Зудтар бошед, зудтар бошед. Аллакай наздик мешавад. Ва Сабринаро мебинем, дӯстони азиз, ки самти кори худро каме гум кардааст. Зудтар бошед, Сабрина. Акнун ду муҳраи дигар мондааст. Мебинем, ки аллакай як муҳраи дигар мондааст. Дӯстони азиз, Сабрина Назарова ба хубӣ аз ӯҳдаи иҷрои шарт набаромад. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Зебунисо Аминова. Дӯстони азиз, акнун мебинем Зебунисо Аминова шартро иҷро карда истодааст ва гуфтам ба маврид аст, ки вақт сипарӣ шуда истодааст. Иштирокчиёнро зарур аст, ки бояд дар муддати кӯтоҳ муҳраҳои шоҳмотро ҷобаҷо гузоранд. Ва ёдовар мешавем, ки дӯстони азиз, барномаи Матин бо дастгирии Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо варзишгарони хурдсоли Федератсияи ушӯи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ манзури шумо гардида истодааст. Гуфтам ба маврид аст, ки дӯстони азиз, ин варзишгар духтарон ҳарчанд дар ана ҳамин ҷобаҷо гузоштани муҳраҳои шоҳмот маҳорати касбӣ ҳам надошта бошанд, вале ба ин нигоҳ накарда боз кӯшиш карда истоданд, ки то қадри имкон ин муҳраҳоро ба таври зарурӣ тавонанд, ки ҷобаҷо гузоранд. Албатта, онҳо бехатогӣ ин амалро иҷро карда наметавонанд. Дар амалҳои онҳо хатогиҳо ба назар мерасад, вале ин хатогиҳо аз мадди назари довар дур нахоҳад монд. Вақт сипарӣ шуда истодааст. Зебунисоро зарур аст, ки боз ҳам ҳушёртар, чолоктар ин амалро хубтар, беҳтар иҷро намояд. Аҳсан мегӯем ба Зебунисо. Зудтар бошед, зудтар бошед. Каме дигар мондааст. Аҳсан мегӯем, офарин. Дӯстони азиз, ҳарчанд Зебунисо Аминова ба хатогӣ роҳ дод, вале тавонист, ки муҳраҳои шоҳмотро дар муддати 1 дақиқаву 38 сония ҷобаҷо гузорад. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Шабнам Ҷумаева. Акнун Шабнамро мебинем, дӯстони азиз. Шабнам яъне қобилияти қувваи ҷисмонии худро санҷид ва мо мушоҳида намудем, ки хеле хуб аз ӯҳдаи иҷрои шартҳо ба хубӣ баромад. Акнун мебинем, ки қобилияти зеҳнии ӯ дар кадом сатҳ қарор дорад ва мебинем, ки то кадом андоза метавонад, ки ин муҳраҳоро дар муддати кӯтоҳ ҷобаҷо гузорад. Зудтар бошед, аҳсан мегӯем. Дӯстони азиз, албатта дар Ана ҳамин намуд, яъне дар ҷобаҷо гузоштани муҳраҳои шоҳмот бояд ҳар як шахс қобилияти зеҳнияш хуб бошад ва тавонад ки ин амалро, яъне ин муҳраҳоро ба таври зарурӣ, яъне дар ана ҳамун ҷойҳои лозимаи худ хуб гузоранд. Қобилияти зеҳнии ҳар як шахсро хело пурқувват месозад бозӣ намудани ана ҳамин шоҳмот. Шабнам Ҷумаева тавонист ки амали мазкурро дар муддати 1 дақиқаву 5 сония иҷро намояд. Навбати Нозанин Ҳимматова фаро расид. Тамошобинони азиз, Нозанин Ҳимматова ба шарти барома пардохт. Акнун мебинем ки Нозанин дар муддати чанд дақиқа муҳраҳоро ҷобаҷо мегузорад. Аҳсан мегӯем, бинед ки аз оғози ин шарт зиракию ҳушёрии худро нишон дода истодааст. Мо итминон дорем ки дар муддати кӯтоҳ метавонад ки ин муҳраҳоро ҷобаҷо гузорад. Зудтар бошед, зудтар бошед. Дар ҷобаҷо гузоштани ҳар як муҳра ӯ таваҷҷӯҳ мекунад ва назар мекунад ки кадом муҳраро бояд ҷобаҷо гузорад. Ин ҳам, дӯстони азиз, аз ҳар як варзишгар, яъне қобилияти зеҳнии худро талаб менамояд ин бозӣ. Ва мебинем ки хело хуб ҷобаҷо гузошта истодааст ва ба қадри имкон кӯшиш карда истодааст ки аз ӯҳдаи иҷрои ана ҳамин шарт барояд. Нозанин Ҳимматова тавонист ки муҳраҳои шоҳмотро дар муддати 56 сония ҷобаҷо гузорад. Навбати Биби Роҳила Роҳатчоева фаро расид. Инак Биби Роҳила шартро шурӯъ намуд. Акнун мебинем ки аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт чӣ гуна мебарояд Роҳила. Ва акнун аллакай муҳраҳои сафедро ҷобаҷо гузошта истодааст. Зудтар бошед, зудтар бошед. Мо мебинем ки аҳсан мегӯем, аҳсан мегӯем. Хело хуб, хело хуб. Ва ӯро зарур аст ки Биби Роҳила ҳар як муҳраеро ки ба даст мегирад бояд хуб назар кунад ва хуб бинад ки бояд ин муҳраҳоро дар куҷо гузорад. Зудтар бошед, зудтар бошед, вақт сипарӣ шуда истодааст. Аҳсан мегӯем. Ва ӯро зарур аст ки сараввал бояд ана ҳамин муҳраҳое ки заруриянд онҳоро ҷобаҷо гузорад. Ва мебинем ки ӯ Биби Роҳила муҳраҳоро ҳар ҷо ҳар ҷо гузошта истодааст. Ва дӯстони азиз, албатта дар ин ҷо довар ҳар як амали онҳоро ба инобат мегирад, баҳогузорӣ мекунад ва мебинем ки Биби Роҳила дар ин шарт чанд имтиёзро ба даст меорад. Аллакай ба хатогӣ роҳ дод Биби Роҳила. Фикр мекунам ки аллакай ӯ ҳис намуд ки ӯ дар куҷо хато кард ва ӯро зарур аст ки бояд ана ҳамин хатогии худро дарҳол ислоҳ намояд. Зудтар бошед, зудтар бошед. Ва мебинем ки Биби Роҳила аллакай хаста гардидааст, дигар имкон надорад ки шартро ба хубӣ иҷро намояд. Дӯстони азиз, Биби Роҳила Роҳатчоева ба иштибоҳ роҳ дод ва ба ӯ имтиёз дода намешавад. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Зайнаб Қурбонова. Бо иштаки довар Зайнаб Қурбонова шартро шурӯъ намуд. Зудтар бошед, зудтар бошед, Зайнаб. Мо аз Зайнаб умеди калон дорем ки метавонад ки дар ин шарт ғолибиятро ба даст биёрад. Офарин мегӯем. Ҳоло ба хатогӣ роҳ надодааст ва Хеле хуб ҷобаҷо гузошта истодааст. Аҳсан мегӯем ба Зайнаб Қурбонова ва аллакай ӯ ана ҳамун ҷобаҷогузории ҳарифони худро аз назар гузаронид ва дар зеҳнаш яъне қабул намуд, ки бояд ӯ ба хатогӣ роҳ надиҳад ва ҳар як муҳраро дуруст ва дақиқ ҷобаҷо гузорад. Аҳсан мегӯем ба Зайнаб, шартро хеле хуб иҷро карда истодааст. Офарин мегӯем, офарин мегӯем. Дуруст аст, дуруст аст, Зайнаб. Зудтар бошед, зудтар бошед. Хеле хуб, хеле хуб иҷро карда истодааст Зайнаб ва мо пас аз чанд лаҳза маълум мегардад, ки дар ин шарт ки ғолибиятро ба даст меорад. Каме дигар мондааст, каме дигар мондааст, каме дигар мондааст. Зудтар бошед, зудтар бошед. Офарин, офарин мегӯем ба Зайнаб Қурбонова ва ба хурдсолии худ нигоҳ накарда боз кӯшиш карда истодааст, ки миёни рақибони худ хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кунад. Офарин мегӯем. Хеле хуб ҷобаҷо гузошт ва ӯро зарур буд, ки каме бо суръати баланд ана ҳамин муҳраро ҷобаҷо мегузошт. Дӯстони азиз, новобаста аз оне ки Зайнаб Қурбонова муҳраҳои шоҳмотро дар муддати 1 дақиқа 52 сония ҷобаҷо гузошт, вале дар амали ӯ хатогӣ ба назар нарасид. Ҳамин тавр дар ин шарт Нозанин Ҳиматова даст боло гардид. Дар шарти сеюми барнома яку якбора ду иштирокчӣ Шабнам ва Нозанин соҳиби 28 холӣ шуданд. Зебунисо Аминова бо 24 имтиёз дар хати сеюми ҷадвал қарор гирифт. Зайнаб бо 20 хол аз Сабрина пеш гузашт. Биби Роҳила чун ҳар вақта дар зинаи шашум ҷойгир аст. Тамошобинони азиз, расидем ба шарти чоруми барнома. Шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад, ки ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад. Инак бо иштаки довар шарти навбатӣ оғоз гардид. Акнун мебинем, ки 6 нафар варзишгарон ба таври якҷоягӣ қуввасанҷӣ карда истоданд ва аз миёни онҳо ки то охир истодагарӣ менамояд. Дӯстони азиз, қоидаи шарт ҳамин аст, ки ҳар як варзишгар бояд пойҳои худро рост ва баландтар нигоҳ дорад. Ҳар як варзишгар метавонад, ки мувофиқи қувваву нерӯи худ истодагарӣ намояд. Аҳсан ба Зебунисо мегӯем, ки хеле хуб шартро иҷро карда истодааст. Офарин ба иштирокчи таҳти рақами 6 Зайнаб мегӯем, ки бисёр дуруст шартро иҷро карда истодааст. Дар ин ҷо Сабрина Назарова ба хатогӣ роҳ дода истодааст. Фикр мекунам, ки амали ӯ пурра хато аст ва метавонад, ки шартро дигар идома надиҳад. Зеро дӯстони азиз, рақибони ӯро мебинем, ки хеле хуб шартро иҷро карда истоданд. Дастони Сабрина бояд дар пушти сар бошад, зеро яке аз қоидаҳои шарт ҳамин аст. Дар ин ҷо Биби Роҳила аз идомаи бозӣ даст кашид ва 5 нафар варзишгарони дигар шартро идома медиҳанд. Дӯстони азиз, Шабнам ва Зебунисоро зарур аст, ки ҳамроҳи Сабрина дастони худро дар пушти сар гузоранд. Қоидаи шарт ҳамин аст ва мебинем, ки боз ҳам ба хатогӣ роҳ дода истодааст Сабрина ва мутаассифона дигар натавонист, ки шартро то охир идома бидиҳад. 4 нафар варзишгарони дигар монданд. Бинед, ки дӯстони азиз, дар ин ҷо танҳо Зайнаб Қурбонова ин амалро дуруст иҷро карда истодааст. Офарин мегӯем. Дигар варзишгарон бошад бисёр ба хатогӣ роҳ дода истодаанд. Фикр мекунам, ин хатогиҳо аз мадди назари довар дур нахоҳад монд. Дастони онҳо бинед, ки дар пушти сар нагузоштан, ин амал пурра хато аст ва албатта дар ин ҷо мебинем, ки довар ишора карда истодааст. Нозанин бошад, Нозанин ҳам ба хатогӣ роҳ дода истодааст, Зебунисо ҳам ба хатогӣ роҳ дода истодаанд ва ягона варзишгаре, ки бе ягон хатогӣ шартро иҷро карда истодааст, ин Зайнаб Қурбонова аст. Мо итминон дорем, ки дар ин шарт ғолибияти соф насиби ӯ мегардад. Аҳсан мегӯем, аҳсан мегӯем ба анамин Зайнаб Қурбонова, яке аз варзишгароне, ки бисёр варзишгари хурдсол аст ва шартро хеле хуб иҷро карда истодааст. Аллакай 3 нафар ин варзишгарон пурра куллан амалҳои онҳо хато аст. Фикр мекунам, ки дар ин ҷо довар бояд онҳоро аз идомаи бозӣ боздорад ва дар ин ҷо Зайнаб Қурбонова дигар натавонист, зеро ин амалро пурра бе ягон хатогӣ иҷро намуд ва хастагии зиёд ӯро натавонист, ки дигар то охир шартро идома бидиҳад. Дар ин ҷо ин варзишгаронро мебинем, ки зуд-зуд ба хатогӣ роҳ медиҳанд, дӯстони азиз, ва намедонам, ки ба онҳо довар чӣ гуна баҳогузорӣ мекунад ва дастони онҳо бояд дар пушти сар бошад. Дӯстони азиз, боз ҳам мо такрор мекунем, зуд-зуд онҳо дасту пойҳои худро иваз мекунанд, пасту баланд менамоянд. Дар ин ҷо Нозанин Ҳиматова аз идомаи бозӣ даст кашид. Ҳамзамон Зебунисоро мебинем, ҳамроҳи Шабнам рақобатро идома дода истоданд. Шабнамро зарур аст, ки бояд бе ягон хатогӣ ин амалро иҷро кунад ва мебинем, ки дигар имкон надорад. Зебунисо бисёр хатогиҳои зиёд намуд ва ҳамин тавр аз идомаи бозӣ даст кашид. Дӯстони азиз, дар ин шарт чӣ тавре ки мушоҳида намудем, варзишгарон бениҳоят рақобати ҷиддӣ нишон доданд ва аз миёни онҳо Зайнаб Қурбонова фаъолнокии худро хубтару беҳтар нишон дод, вале муваффақ нашуд. Ва ҳамин тавр дар ин шарт аз миёни 6 нафар варзишгарон Шабнам Ҷумаева даст боло гардид. Баъди хотимаёбии шарти чорум Шабнам Ҷумаева бо 38 хол мавқеашро дар садри ҷадвал устувор гардонид. Нозанин Ҳиматова бо 2 хол камтар дар зинаи дуюм мавқеъ гирифт. Зебунисо Аминова бо 33 имтиёз ба сегунаи беҳтаринҳо шомил аст. Зайнаб дар ҷои чорум, баъдан Сабрина ва Биби Роҳила қарор гирифтанд. Тамошобинон азиз, расидем ба шарти ниҳоии барнома. Шарти навбатӣ машқи болофишорӣ мебошад. Барои иҷрои ин шарт Сабрина Назароваро даъват мекунем. Инак бо уштаки довар Сабрина Назарова ба шарти барнома пардохт. Шарт шарти ниҳоӣ аст, шарт шарти ҳалкунанда аст. Варзишгаронро зарур аст, ки бояд бо тамоми ҳастии худ, бо тамоми қуввау нерӯи худ дар ин шарт қуввасанҷӣ намоянд, зеро пас аз иҷрои ин шарт ғолиб ва ҷоизадорони барномаи имрӯзаи Матин муайян мегардад. Дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем, ки барномаи Матин бо дастгирии Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо варзишгарони Федератсияи ушӯи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ манзури шумо гардида истодааст. Ва мебинем, ки Сабрина Назарова ин амалро иҷро карда истодааст, каме ба хатогӣ роҳ дода истодааст. Ӯро зарур аст, ки хатогии худро бояд ислоҳ намояд. Сабрина Назарова амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Зебунисо Аминова. Зебунисо Аминова шартро идома медиҳад. Дӯстони азиз, ин машқи варзиширо на танҳо писарон, балки духтарон ҳам низ метавонанд, ки иҷро намоянд. Ва албатта, дӯстони азиз, гуфтан ба маврид аст, ки варзишгар духтарон дар ин барномаи имрӯза ин амалро иҷро карда истоданд. Онҳо на танҳо дар барномаи имрӯза, балки ҳама рӯза бо ин амал машғул ҳастанд. Дар толори варзишӣ ба машқу тамрин машғул мешаванд, маҳз ин амалро иҷро мекунанд. Шумораи ададҳо аз 30 гузашт. Дар ин ҷо довар ишора мекунад ба Зебунисо Аминова, ки бояд ин амалро бе ягон хатогӣ иҷро намоянд, кӯшиш намоянд, ки дар амалҳои худ хатогии зиёд, яъне ба хатогии зиёд роҳ надиҳанд. Шумораи ададҳо ба 40 расид. Нафаси озод мекашад Зебунисо. Ва мебинем, ки аллакай ба хатогии зиёд роҳ дода истодааст. Ӯро зарур аст, ки аз идомаи бозӣ даст бикашад. Зебунисо Аминова машқи болофишориро 43 маротиба иҷро намуд. Навбати Шабнам Ҷумаева фаро расид. Инак Шабнам Ҷумаева, яке аз пешсафони барномаи имрӯза, шартро иҷро карда истодааст. Машқи болофишориро ана ҳамин гуна бояд ҳар як шахс, ҳар як варзишгар ин амалро иҷро намоянд. Аҳсан мегӯем ба Шабнам ва дар ин ҷо ишора намудани доварам бисёр айни муддао буд, ки дарҳол Шабнам хатогии худро ислоҳ намуд. Дӯстони азиз, албатта бояд дар иҷрои ин амал ҳар як варзишгар масофаи анамин миёни дастони худро, яъне дуруст гузорад, на зиёдтару на камтар. Бояд тавре масофаро нигоҳ дорад, ки барои ӯ ана ҳамин иҷрои ин машқ, яъне машқи болофишорӣ, осонтар бошад. Шумораи ададҳо ба 45 расид. Аллакай Шабнам хаста гардидааст. Фикр мекунам, ки барои ӯ кифоя аст, зеро дигар имкон надорад. Аллакай хаста гардидааст, дигар имкон надорад, ки шартро зиёд иҷро намояд, чунки ӯ аллакай қуввау нерӯи даркории худро дар шартҳои қаблии барнома сарф намуд. Фикр мекунам, ки дигар он амалҳое, ки ӯ иҷро карда истодааст, хато аст. Аз сабабе ки Шабнам Ҷумаева ба хатогӣ роҳ дод, довар иҷрои шарти ӯро 50 маротиба ҳисоб намуд. Навбати Нозанин Ҳиматова фаро расид. Нозанинро мебинем, бинед, ки хело хуб, хело олӣ иҷро карда истодааст ин амалро. Дӯстони азиз, мебинем, ки шумораи ададҳо ба 28 наздик шуда истодааст. Дар ин ҷо довар ишора карда истодааст, ки бояд Нозанин тавре ана ҳамин амалро иҷро кунад, ки барояш душвор набошад. Аллакай мебинем, ки Нозанин хаста гардидааст, бинандагони гиромӣ, вале ба хастагии худ нигоҳ накарда, боз ин амалро иҷро карда истодааст. Дӯстони азиз, иҷрои ин амал барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои даст бисёр таъсири мусбат мерасонад, бисёр фоидаовар аст барои обу тоб додани бадан, ҳамзамон хело фоидаи хуб дорад. Аллакай мебинем, ки Нозанин Ҳиматова дигар имкон надорад, ки ин амалро зиёд иҷро намояд, бисёр хаста гардидааст. Нозанин Ҳиматова амали мазкурро 48 маротиба иҷро намуд. Навбати Бибироҳила Роҳатчоева фаро расид. Инак Бибироҳила Роҳатчоева шартро иҷро карда истодааст. Хуб, мебинем, ки Биби Роҳила шартро иҷро карда истодааст. Аз амалҳояш маълум аст, ки бисёр хаста гардидааст ва наметавонад, ки бисёр зиёд, яъне хубтару беҳтар ин амалро иҷро намояд. Аллакай маълум аст, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, аллакай хато аст амалҳои ӯ ва албатта ин хатогиҳо аз мадди назари довар дур намемонад. Дӯстони азиз, дар амали Биби Роҳила Роҳатчоева хатогӣ ба назар расид ва довар иҷрои шарти ӯро 20 маротиба ҳисоб намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Зайнаб Қурбонова. Дӯстони азиз, Зайнабро мебинем акнун чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. Дар шарти қаблӣ барнома Зайнаб хело хуб баромад кард, хело хуб ҳунарашро нишон дод ва мебинем ки дар машқи болофишорӣ чӣ гуна ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳад. Дӯстони азиз, албатта дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ гузарондани ин гуна машқҳо аҷаб роҳатест ва барои истироҳати фароғати наврасони сокинони пойтахти азизамон шаҳри Душанбе бисёр як шароитҳои хуберо муҳайё карданд. Фикр мекунам ки дар ин боғ истироҳат кардан бисёр фоидаи хубе дорад. Дӯстони азиз, Зайнаб Қурбонова натиҷаи Биби Роҳила Роҳатчоеваро такрор намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Шабнам Ҷумаева ғолиб омад. Дар шарти ҳалкунанда ҳам Шабнам Ҷумаева бо бартарии на чандон калон садрнишин шуд. Нозанин Ҳиматова дорои 47 хол буда дар зинаи дуюм ҷойгир шуд. Зебунисо Аминова соҳиби 41 имтиёз аст. Зайнаб дорои 33 хол, Сабрина соҳиби 32 имтиёз аст. Биби Роҳила бо касби 27 хол дар ҷои шашуми ҷадвал қарор гирифт. Дӯстони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи Матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. Зинаи сеюми барномаро Зебунисо Аминова касб намуд. Аҳсан мегӯем ба Зебунисо Аминова, ки тавонист ки мақоми ифтихориро аз они худ намояд. Ва дӯстони азиз, аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба ин варзишгарон медалу ифтихорномаҳо супорида мешавад. Ман ба духтарон мегӯям, ки биомада дар ин ҷо машқу тамрин кунанд ва истироҳат кунанд. Мақоми дуюмро бошад Нозанин Ҳиматова касб намуд. Аҳсан мегӯем ба Нозанин, ки тавонист ки дар ин барнома бо кӯшишу заҳмату талошҳои зиёд ҷои дуюмро аз они худ намояд. Офарин мегӯем. Дар барномаи Матин иштирок кардам ва сазовор ҷои дуюм гаштам. Ман аз ҷои гирифтаи худ роҳафтода нестам, чунки дар пеш мусобиқаҳои дигар моро интизор ҳастанд. Ман мехоҳам, ки берун аз ватан иштирок кунам, дар мусобиқаҳои гуногун иштирок кунам ва парчамбардори миллат шавам. Тибқи натиҷагирии довари барномаи имрӯза, қаҳрамони барномаи Матин Шабнам Ҷумаева гардид. Аҳсан мегӯем ба Шабнам Ҷумаева, ки яке аз варзишгарони фаъоли барнома буд, ки дар барномаи имрӯза тавонист ки унвони қаҳрамониро аз они худ намояд. Аҳсан мегӯем. Ман имрӯз дар барномаи Матин иштирок кардам ва ман аз худам боварӣ надоштам. Сазовори ҷои аввал мегардам ва ман ба орзуям расидам. Ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи Матин ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. Ифтихорнома ба Сабрина Назарова супорида мешавад. Дӯстони азиз, ифтихорнома дигар бошад ба яке аз варзишгарони хурдсоли барномаи имрӯза Зайнаб Қурбонова супорида мешавад. Аҳсан мегӯем ба Зайнаб Қурбонова, ки ба хурдсоли худ нигоҳ накарда тавонист ки дар барномаи имрӯзаи Матин сарбаландона иштирок намояд. Ифтихорномаи дигар бошад ба Биби Роҳила Роҳатчоева супорида мешавад. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи Матин, ки бо дастгирии Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо варзишгарони хурдсоли Федератсияи миллии ушӯи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ манзури шумо гардид. Боварӣ комил дорем, ки барномаи имрӯза ба шумо низ писанд омад. Хайр, то барномаи оянда.